санаи 22 сентябри соли ҷорӣ як гурӯҳи муташаккили ҷинояткорон бо маслиҳати пешакӣ ва бо роҳи пинҳонӣ вориди бинои ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди чашма воқеъ дар кӯчаи арбобхотуни шаҳри душанбе гардида аз он ҷо дар умум беш аз 400 000 сомонӣ маблағҳои пулии корхонаро тасарруф намуда аз ҷойи ҳодиса фирор карданд. вобаста ба ҳолати мазкур кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ як дар ноҳияи Сино як қатор коркардҳои оперативии ҷустуҷӯиро амалӣ сохта дар натиҷа ҳамчун гумонбар дар содир намудани ҷинояти мазкур 5 нафарро дастгир намуданд. инҳо Раҳматов Садриддин соли таваллудаш 1989 сокини ноҳияи Рудакӣ, Ҳабибов Ҳаким соли таваллудаш 1994, Гулов Баҳодур соли таваллудаш 1988, Исмоилов Сунатулло соли таваллудаш 1992 ва Ҳайдаров Сунатулло соли таваллудаш 2003 сокинони ноҳияи Варзоб мебошанд. дар натиҷаи санҷиш ва тафтиши ҳодисаи мазкур муайян карда шуд ки ин 5 нафар бо маслиҳати пешакӣ гурӯҳи ҷиноятиро созмон дода шабона вориди ин коргоҳ гардида аз дохили сандуқи оҳанин маблағҳои пулиро дар ҳаҷми махсусан калон тасарруф карданд. баъд аз дастгир гардидан аз гумбаршавандагон миқдоре аз маблағҳои рабудашуда ҳамчун далели шайъӣ дарёфту мусодира карда шуданд. Касим дара ҳуй кардем дур омадем дар дун як шкаф як сеф майдаак сефа гирифтем берун бировардем дарош маҳкам буд тавассути лому атёрка сефа шикастем пула гирифтем обратно биромадем тарафи Варзоб рафтем пула тақсим кардем 45 000 расид. акнун ин 5 нафарро мебояд барои содир намудани ин кирдори ҷиноятӣ дар назди қонун ҷавоб гӯянд. айни замон нисбаташон тибқи талаботи моддаи 244 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда онҳо дар ҳабси пешакӣ қарор доранд.